Дӯстони азиз, салом алейкум. 23 феврали соли 2026 мебошад. Қарор дорем дар ҳавлии мо, деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб. Истодам дар назди як 60 ё 80 дона чормағзе, ки аз Эрон овардам. Чормағзи канадагӣ аст, чормағзи бениҳоят нағз аст, чормағзи карлик мегӯянд ку, лекин 3 солааш аст. Ин як 6 метр мешавад. Як дӯсти мо аз Мастчои Кӯҳӣ 100 донаша харида буд ва шинонда натонисту ба мо баргардонд. Бисёр одамо аз мо ҳам чормағзи эрониро овардагиро пурсидан, бисёриро надорем гуфта гашта рафтанд. Марҳамат, касе мехоҳад, як 80 дона аст, нархаш 50 сомонӣ. 60 ё 80 дона ҳаст карликовый, бо дигар намудашам овардагӣ ҳастем. Марҳамат, иро мебаред, мешинонеду анхе мебуред, анхе калта мекунед, аз нав авҷ зада бурояд. Ман нишон додам мегирам, гуфтам мегирам, маслиҳатчии шумо ман. Ҳамдурин азиз, мана, марҳамат, чормағзи аз Эрон овардагӣ, 3 сола, мана ғафсаш 50 сомонӣ. Рақами телефонро мо дар болои навор мемонем: 988 30 59 99 ё ки 900 00 44 89. Марҳамат, муроҷиат кунед, деҳаи Чорбоғи Варзоб омада чормағзро харидорӣ кунед.